размоиши созмони паймони амнияти дастаҷамъӣ дар размгоҳи ҳарбмайдони Хатлон ба анҷом расид. дар ин тамринҳои низомӣ ки давоми 10 рӯз дар 6 размгоҳи ҳудуди Тоҷикистон идома дошт, дар маҷмӯъ беш аз 5000 нафар ҳайати шахсӣ ҷузъутомҳои қувваҳои муштараки вокуниши фаврии СПАТ, 64 адад чархболоҳавопаймо, зиёда аз 1500 адад навъҳои гуногуни техникаҳои зиреҳпӯш ва силоҳу муҳимоти ҷангӣ истифода шуданд. дар ин размоиш аз тамрингоҳи Лоҳур ба сӯи ҳадафи муайяншуда ки дар размгоҳи ҳарбмайдон ҷой дошт, маҷмӯи мушакҳои амалиётии стратегии Искандар-М партоб дода шуд. гуфта мешавад, ин размоиш ғайринавбатӣ буда бо пешниҳоди раиси ҷумҳури Тоҷикистон сурат гирифтааст. Президент Таҷикистона моҳи апрел президенти Тоҷикистон дар Бишкек дар бораи вазъияти сарҳад бо шарқи Афғонистон гузориш дод ва пешниҳод кард, то дар моҳи ноябр дар Тоҷикистон боз як размоиш баргузор гардад. аз ҳама ҷолибаш ин буд, ки тамоми кишварҳои узви созмони паймони амнияти дастҷамъӣ дар ҳамон ҷо розигии худро доданд ва ҳамаашон ҷузъу томҳои худро ба ин размоиш фиристоданд. кишварҳои дуртарин ба ин ҷо омаданд. ин кори осон ва арзон нест. фикр мекунам размоиш бо муваффақият анҷом ёфт. Считаю, что учения прошли успешно. дар қисми ниҳоии размоиш раҳбарияти СПАТ, вазири дифои Тоҷикистон, намояндаҳои ҳарбии кишварҳои хориҷӣ ва дигар неҳодҳои кишвар иштирок карданд. вазири мудофиаи Тоҷикистон Шералӣ Мирзо баргузории чунин як размоишро дар сарҳади Афғонистон муҳим донист. Значительный успех антитеррористической операции амалиёти муваффақи антитеррористӣ дар қаламрави Сурия ба он оварда мерасонад, ки ҷангҷӯёни гурӯҳи террористӣ ба ном Давлати Исломӣ, ки дар ҳайаташон шаҳрвандони кишварҳои узви СПАТ низ ҳастанд, ба минтақаҳои дигар аз ҷумла Афғонистон бираванд. рӯйдодҳои чанд моҳи ахир аз он шаҳодат медиҳанд, ки гурӯҳи ба ном Давлати Исломӣ ва дигар гурӯҳҳои радикалӣ аз тамоми имкониятҳо истифода мебаранд, то вазъи сиёсии Афғонистонро ноором кунанд ва ба ин восита мавқеи худро дар ин кишвар мустаҳкам кунанд. ҷой доштани ин зуҳурот дар наздикии сарҳади мо дар пешамон вазифаи муҳимеро мегузорад. мо бояд нагузорем, ки онҳо ба қаламрави кишварҳои узви СПАТ ворид шаванд ва таъсири манфии худро расонанд. их негативного влияния в регионах коллективной безопасности. дар қисмати хотимавии машқҳо аз тарафи кишварҳои узви созмони паймони амнияти дастаҷамъӣ ба фаъолони ин размоиш ифтихорномаву мукофот супурда шуд. гузашти низомии ширкатдорони размоиш бо шумоли сарбозону афсарон аз кишварҳои узви созмони паймони амнияти дастаҷамъӣ ба размоиш анҷом бахшид. Амриддин Олимов, Радиои Озодӣ, Ҳарбмайдон.